Салому алайкум. Кор карда истодам дар шаҳри ғарибӣ, гӯем хато намекунем, дар шаҳри Россия. Ба ёдам як чиз омад. Синфи 9 будем ё 8 будем. Муаллима пурсиданд чӣ кор мекунӣ? Писароя қарибан 10 нафара. Ҳамамо ҷавоб додем Россия меравем. Он вақт фикр мекардам ки Россия омада пула медавред. На ин тавр набудааст. Ана пула медаврем. Мековем агар пул биромад мегирем. Анами азоби муҳоҷират. Агар насли наврас моро тамошо мекунед, синфҳои 10-11 мактаба хонед, то метавонед илм омӯзед. Инҷо ба зеб, инҷо ҷои зур не ки дӯстаи азиз илм омӯзед, ҳаракат кунед ки фикратон кор кунад, каллатон, майнаи саратон кор кунад, на ин ки дасту панҷатон. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Худатонро эҳтиёт кунед. Салому алайкум.